салом бинандагони азиз, шумо барномаи ахбори озодиро дар пахши мустақим аз студияи марказӣ дар Прага тамошо доред. имрӯз 13 феврал аст ва нахост сархати чанде аз мавзӯъҳои нашри навбатии барнома. дар давоми 2 ҳафтаи охир аз назари мардум дур мондани Эмомалӣ Раҳмон суолҳои зиёд дар бораи макони буду бош ва саломатии ӯро ба вуҷуд овардааст. сарфи назар аз талошҳои мақомоти Тоҷикистон, ҳолатҳои фурӯши ғайриқонунии замин аз тарафи мансабдорони маҳаллӣ аз байн нарафтааст. мақсаду маром ҳамин аст ки ҳамин ҷинояткорӣ нисбат ба замин аз байн бурда шавад. ва 3 рӯз баъд аз барканорӣ аз вазифа собиқ раҳбари кумитаи амният Қамчибек Тӯшиев ба Қирғизистон баргашт. президенти Тоҷикистон 2 ҳафта боз дар мазҳари ом дида намешавад ва ин боиси пайдоиши сарусаду ва овозаҳои гуногуне дар ҷомеа гаштааст. Эмомалӣ Раҳмон, ки маъмулан дар боз кардани оддитарин корхонаву муассисаҳо ширкат ва пайваста ҷаласа баргузор мекард, аз охири моҳи январи имсол ҳеҷ чорабине бо ҳузури ӯ дар расонаҳои давлатӣ намоиш дода нашудааст. ҳарчанд дар сомонаи президент аз нақшаи мулоқотҳои ӯ дар рӯзҳои оянда хабар дода шуд ва ҳам Қоҳир Расулзода, сарвазири кишвар, дар сафараш ба Бишкек аз номи Эмомалӣ Раҳмон ба Содир Ҷабборов салом расонд, вале ин ҳама сару садоро кам накард. хабарнигорони Радиои Озодӣ дар Прага ва Душанбе ин мавзӯъро пайгирӣ намуданд, ки хулосаи онро бо садои ҳамкорам Мумин Аҳмадӣ мешунавем. эмомалӣ раҳмони 73 сола ки зиёда аз 30 сол боз идораи ҳукуматро дар Тоҷикистон дар даст дорад, беш аз 2 ҳафта дар мазҳари ом дида нашуд. мақомоти Тоҷикистон то ҳол ба таври расмӣ нагуфтанд ки ӯ дар куҷост ва дар чӣ ҳол аст. аммо вебсайти раис ҷумҳур дар як паёми бесобиқа ва он ҳам пас аз сарусадоҳои зиёд дар шабакаҳои иҷтимоӣ рӯзи 11 феврал навишт ки қарор аст Эмомалӣ Раҳмон рӯзҳои наздик бо раиси як бонки осиёӣ ва вазири корҳои хориҷии Қазоқистон дидор кунад. дар ҳоле ки дар байни мухолифини ҳукумати Тоҷикистон дар хориҷа фарзияҳои гуногун мечархад, баъзе аз манбаъҳои Радиои Озодӣ рӯзи 10 феврал гуфтанд ки ӯ дар рухсатӣ аст ва дар Чин муолиҷа мегирад. ба гузориши вебсайти раис ҷумҳури Тоҷикистон, ӯ бори охир 28 январ дар ҷаласае бо мансабдорони баландпояи амниятӣ ва интизомӣ дар Душанбе ҳузур доштааст. дар рӯзҳои нонамоён будани президент, писари калонии ӯ Рустам Эмомалӣ, раиси Маҷлиси Миллӣ, рӯзи 6 феврал шуро ва иҷлосияи панҷуми табақаи болоии парлумони Тоҷикистонро баргузор кард. як акс аз ин ҷаласа ки 3 раиси вилоят дар назди ӯ рост истоданд, оташи сарусадоҳоро аланга дод. дар ҳоле ки дар бораи ҷой ва вазъи тандурустии Эмомалӣ Раҳмон иттилои расмӣ нест, Радиои Озодӣ маълумоти дастрасро дар бораи парвози Боинги раис ҷумҳури Тоҷикистон санҷид. бино ба ёфтаҳо, ҳавопаймо рӯзи 28 ва 29 январ дар фазои Душанбе сабт шудааст, аммо дар бораи самти парвози он ва ҷои фурудоии маълумот дастрас нест. рӯзи 13 феврал ҳавопаймо ба Душанбе баргаштааст. дар шабакаҳои иҷтимоӣ ба виҷа саҳифаҳои ҷонибдорони ҳукумат ба монанди ҷонфидои ватан, Эмомалӣ Раҳмон чун шахси муҳиму калидӣ дар суботи Тоҷикистон васф шудааст. ҳарчанд мақомот ба рӯйдоди фавқулодае ишора накарданд, нашри ин гуна паёмҳо дар замони ғайб задани Эмомалӣ Раҳмон боис ба бештар шудани гумонҳо гаштаанд. дар бораи вазъи саломатии Эмомалӣ Раҳмон дар тамоми даври раҳбарияш ягон гузориши расмӣ нашр нашудааст. бори аввал нест ки Раҳмон муддати дароз камнамо мешавад. ҳодисаҳои монанд дар соли 2017, 2020 ва 2022 рух доданд. дар он замон низ мақомот аз шарҳи вазъи саломатии ӯ худдорӣ карданд. Эмомалӣ Раҳмон аз соли 1992 сарварии Тоҷикистонро дар даст дорад. вай дар беш аз 3 даҳаи охир қудратро мутамарказ карда, бештар аъзои хонавода ва ҳампаймонҳои наздикашро дар мақомҳои калидӣ ҷой додааст. طبق قانون اساسی اگر رئیس جمهوری تاجیکستان به طور موقت یا دائم وظیفه‌اش را اجرا کرده نتواند، مسئولیت را رئیس مجلس ملی بر عهده خواهد گرفت. مقامی که حالا رستم امامعلی پسر امامعلی رحمان
бар дӯш дорад. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред. шумо барномаи ахбори озодиро тамошо доред. заминфурӯшӣ дар Тоҷикистон ҳамоно ҳамчун дарди бедаво боқӣ мемонад. бо вуҷуди он ки дар гузашта даҳо мансабдор барои тақсими нодуруст ва ғайриқонунии замин аз вазифа барканор ва зиндонӣ шуданд, ин мавридҳо ҳанӯз коҳиш наёфтанд. раиси кумитаи идораи давлатии замин ва геодезияи Тоҷикистон дар суҳбат бо хабарнигорон аз ҳолатҳои нави қонуншикании мансабдорон вобаста ба замин дар як соли гузашта суҳбат кардааст. мавзӯъро барод Юсуфӣ идома медиҳад. наздики 13,500 мавриди нақси қонунгузории замин дар соли 2025. ноҳияи рӯдакӣ, шаҳрҳои Исфара ва Кӯлоб дар сафи пеш. Ориф Хоҷазода, раиси кумитаи давлатии идораи замин ва геодезӣ бо овардани ин омор гуфт, сарфи назар аз талошҳои муштараки мақомот, заминфурӯшӣ ҳамон масъалаи доғ боқӣ мемонад. нисбат ба талабу тороҷи замин дар шаҳри Исфара, Кӯлоб, рӯдакӣ шумо қайд намудед. дар ҳақиқат дар ҳамин шаҳрҳои калон, ноҳияҳои калон ки дар ҷумҳурӣ дорад ва нахи рӯдакӣ гӯем агар гидо атрофи пойтахти кишвар ҳаст. таваҷҷӯҳи пешвои муаззами миллат нисбати масъала бениҳоят зиёд аст. доимо таъкид мекунанд, назорат ҳам мебарем ва роҳбарияташ чанд маротиба иваз карда шуд. охирон мана бо раиси нави ноҳия таъин гардид. ҳамаи мақсаду маром ҳамин аст ки ҳамин ҷинояткорӣ нисбат ба замин аз байн бурда шаваду самароноку охиронаи замин таъмин карда шавад. дар робита ба ҷиноятҳо дар бахши замин ё заминфурӯшӣ раиси идораи замини шаҳри Исфара боздошт шудааст. раиси ин идора дар шаҳри Кӯлоб низ аз мақомаш барканор шудааст. раисони ин шаҳру ноҳияҳо низ як моҳ пеш аз вазифа сабукдӯш гаштанд, ки гуфта мешуд яке аз далелҳо марбут ба хариду фурӯши замин аст. он раисоне ки шаҳру ноҳияҳое ки аз вазифа рафтану ба ҷош дигар раис таъин шуд, фақат вобаста ба замин ман намешуморам, чунки ина вақту соат нишон метиҳад бо санҷишӣ иловагӣ мешавад, баъд аз он расонӣ карда мешавад. ҷиноят дар соҳаи замин дар ҳамин се шаҳр ноҳия зиёд аст. ҳаст дар ҳамаи шаҳру ноҳия бекоршавӣ қарор дар ҳамаи шаҳру ноҳия аст. агар сифраше гӯем агар бисёр шудааст. ҳуқуқшинос Бахтиёр Насруллоев, ки дар муҳокимаи додгоҳӣ парвандаҳои марбут ба замин ҳамчун вакили дифоъ зиёд ширкат кардааст, бар ин аст ки танҳо бо ҷазо додан мушкил бартараф намешавад. ба қавли ӯ дар бахш бояд ислоҳоти куллӣ сурат бигирад. умуман ман чунин ҳисоб мекунам ки бояд ки замин барои моликияти хусусӣ кардани замин иҷозат дода шавад. вақте ки замин ба соҳибони аслиш ба яъне ба худи соҳибмулкон бармегардад, дар ин соҳа мунтазам оҳиста оҳиста қонунвайронкунии замин низ кам мешавад. ноҳияи рӯдакӣ ва шаҳрҳои Кӯлобу Исфара аз пурҷамъияттарин воҳидҳои маъмурии Тоҷикистон ҳастанд, ки қариб 1,300,000 аҳолӣ доранд. Абдуғаффор Ҳикматлозода, раиси акнун собиқи ноҳияи рӯдакиро соли 2023 аз мақоми муовини аввали додистони кулли Тоҷикистон ба раҳбарии ин ноҳия бурда буданд, то ба таҷрибаи кор дар мақомоти тафтишотӣ аз нақси қонун ва хариду фурӯши замин пешгирӣ кунад. аммо дар 2 соли кори ӯ чанд зерадасташ бо гумони ғайриқонунӣ додани қитъаи замин ба сокинон ва тоҷирон боздошт шуданд ва худи ӯ ҳам бар асоси маълумоти расида аз ҷониби муфаттишони оҷонсии мубориза бо фасод дар ин робита бозпурсӣ шудааст. номи раиси пешчини Кӯлоб Бахтиёр Назарзода низ дар пайванд ба судури қарорҳои ғайриқонунӣ додани замин расонаӣ шуда буд. дар соли 2025 беш аз 100 ҳолати вайронкунии қонунгузории заминро худи дастгоҳи марказии кумитаи давлатии замин, 5670 ҳолатро идораи ин ниҳод дар вилояти Хатлон ва 4807 мавридро дар Суғд ошкор намуданд. дар вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва шаҳру ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ ин омор мутаносибан 451 ва 2385 маврид будааст. رو می‌ریم با موضوعهای دیگر. قمچیبک توشیف سابق رئیس کمیته دولتی امنیت ملی قرغیزستان به بیشکک برگشت و با ماشینی که او را پیشواز گرفت فرودگاه را ترک کرد. هنوز هیچ اطلاعی درباره بود و باشی او در دست نیست، ولی برخی در قرغیزستان تخمین می‌کنند که شاید او به زودی در یک نشست خبری موقع خود را درباره حادثه‌های اخیر بیان کند. توشیف گفته است برکناری او از مقام رئیس کمیته امنیت
ناگهانی بود. تفصیلات موضوع از همکارم خرامان بخوزاده. قамчи бектошиев баъди 3 рӯзи барканориаш аз мақоми раиси кумитаи давлатии амнияти миллии қирғизистон шаби 13 феврал ба бишкек баргашт. дар шабакаҳои иҷтимоӣ як видео нашр шуд ки дар он дида мешавад тошиев шабонгоҳ ба як мошини сафеде нишаста дар иҳотаи 2 мошини дигар фурудгоҳи бишкекро тарк мекунад. тарафдорони тошиев мегӯянд шояд ӯ нишастӣ хабарие барпо кардаву ба саволҳо дар бораи таҳаввулоти ахир посух диҳад. قамчи бектошиев дар олмон буд ва ҳамроҳонаш гуфтанд ӯ дар ин кишвари аврупоӣ табобат мегирифт. рӯзи 10 феврал содир ҷаборов президенти қирғизистон фармоне аз мақоми раиси кумитаи давлатии амнияти миллӣ озод кардани ин муттафиқашро имзо кард. ҷаборов гуфт қарори барканории тошиев бо мақсади пешгирӣ аз ҷудоии андозӣ дар ҷомеа ва миёни сохторҳои ҳукуматӣ қабул шуд. худи ҷаборов ки бори аввал ин мавзӯъро рӯзи ҷумъа барои нашрияи Кабар-Кейҷӣ шарҳ дод гуфт пеш аз қабули ин қарор бо тошиев телефонӣ гап зада сипас онро имзо намуд, вале тошиев дар изҳороти рӯзи чоршанбеаш аз олмон барканориашро як қарори ногаҳонӣ номид. барномаро бо гузориши аз Тоҷикистон идома медиҳем. додгоҳи вилояти Хатлон гурӯҳе аз шаҳрвандони Чин ва Афғонистонро ки бо экскаватор вориди хоки Тоҷикистон шуда мехостанд дар соҳили руди Панҷ заршӯӣ кунанд ҷазо додааст. чуночарои мавзӯъ дар гузориши ҳамкорам Маҳмудҷон Раҳматзода. در ناحیه شمس‌الدین شاهین در ولایت ختلان 5 شهروند چین و 2 شهروند افغانستان را برای گذشتن از سرحد و کوشش زرشویی در خاک تاجیکستان جزا دادند. آنها ماه می سال 2025 دستگیر شده بودند. دادستان ناحیه گفت تحقیق و محاکمه پروندهشان چند پی و پایان رسید. پرونده جنایتی نسبت شهروندان خیلی و 2 نفر شهروندان دولتستانی افغانستان همراه عبوری سرحدگردان دستگیر کردند و پرونده از طرف کوتاه دادرسی در منطقه کلاب آغاز کرده شد. به مدت 35 قسمی داد. دادستان جزئیات پرونده و حکم را به زبان نآورد. دیرتر در حکومت ناحیه شمس‌الدین شاهین خبر دادند که شهروندان چین جریمه شده 2 شهروند افغانستان 12 سال از آزادی محروم گشتند. اندازه جریمه چینی ها با ما معلوم نیست. این افراد بهار سال گذشته و در زمان دستگیر شدند که با نقشه زرشویی از آن سوی آمو غیر قانونی به خاک تاجیکستان گذشتند. مقامات ناحیه شمس‌الدین شاهین گفتند آنها با پوست اکسکواتر داشتند. ناحیه شمس‌الدین شاهین با ولایت‌های تخار و بدخشان افغانستان مرزی مشترک دارد. بعدی به سر قدرت آمدن گروه طالبان جستجو و کارکرد طلا در لب دریای پنج از آن سوی مرز بیشتر شد. حالا در برابر شهروندان افغانستان چینی ها هم در آنجا طلا می جویند. تاجیکستان هم پس از سال 2023 زرشویی را در ساحل پنج بیشتر کرده است. با اطلاع یافته رادیوی آزادی چند شرکت تاجیکی با جلب کارگران و تجهیزات چینی در آنجا طلا می‌کاوند. چند نفر آنها در 2 حمله از خاک افغانستان در سالهای 2024 و 2025 کشته شدند. بینندگان عزیز، با همین گزارش برنامه امروز رو به پایان میبرم، ولی شما میتوانید فکر و اندیشه های خود را زیر همین برنامه درباره گزارش های امروزه نویسید و همچنین فراموش نکنید که میتوانید خبرهای نو را از سامانه رادیو آزادی پیگیری کنید. شبانه روزی این خبرها نو میشوند. اینچنین صفحه های رادیو آزادی در شبکه‌های اجتماعی اینستاگرام، تلگرام و تیک تاک و فیسبوک هم برای شما همواره خبر و ویدیو و عکس‌های روز را از حادثه ها در تاجیکستان و همچنین در جهان پیشکش میکنند. و اگر شما هم شاهد یگان خبر و یا حادثه جالبی شدید، لطفاً با ما تماس بگیرید. ما میسنجیم و نشر میکنیم. برایتان استراحت خوب میخواهم. در 2 روز آینده خود را ایجاد کنید و خدا نگهدار.